салому алейкум. Ман Субхон Ҷалилов, журналист ва ровӣ ҳастам. Ман се фарзанд дорам ва муҳимияти доштани шаҳодатномаи таваллудро барои кӯдакон бисёр хуб дарк мекунам. Чанде пештар зарурат пеш омад ки фарзанди дуюми ман Эҳсон дар ҳуҷҷатҳо дар насаби худ тағйирот ворид кунад. мо ба мақомоти дахлдор чанд ҳуҷҷат ва расид пешниҳод кардем. миёни онҳо маълумотнома аз ҷои зист, ҳуҷҷати қайд дар комиссарияти ҳарбӣ, нусхаи шиносномаи падару модар, расиди пардохти боҷи давлатӣ, шаҳодатнома ва нусхаи он мавҷуд аст. баъди пешниҳоди ин бастаи ҳуҷҷатҳо аввал шаҳодатнома дар бораи тағйири ному насаб гирифта шуд ва баъди он ҳуҷҷати асосӣ шаҳодатномаи навро бо ному насаби нав ба даст овардем. акнун мо дар тараддуди гирифтани шиноснома ҳастем. имсол Эҳсон синфи 11-ро хатм мекунад ва ният дорад ки ба мактаби олӣ дохил шавад. тасаввур мекунед ки агар ҳамон шаҳодатномаи таваллудро мо дар вақташ намегирифтем, ҳоло ягон корро анҷом дода наметавонистем. ин яке аз ҳолатҳои муҳиме буд ки шаҳодатномаи таваллуд лозим шуд. дар ҳаёт боз садҳо ҳолати дигар мавҷуд аст ки бе ин ҳуҷҷат кори шумо буд намешавад ё шумо наметавонед кадом як кореро анҷом бидиҳед. бе шаҳодатнома кӯдак гӯё ки вуҷуд надорад. ӯ аз дастгирии тиббӣ маҳрум мешавад, аз имтиёзҳо ва дастгириҳои иҷтимоии давлатӣ маҳрум мешавад. ӯ дар мактаб таҳсил карда наметавонад. ӯ наметавонад шиноснома бигирад, чӣ шиносномаи дохилӣ ва чӣ шиносномаи хориҷӣ, ва ҳамчунин ба мактаби олӣ дохил шуда наметавонад. гирифтани шаҳодатнома бисёр осон аст ва ҳатто тӯли 3 моҳи баъди таваллуд варақаи шаҳодатнома комилан ройгон пешниҳод карда мешавад. аммо бемасъулиятӣ бошад, боиси ҷаримаи волидон шуда метавонад. ман ба шумо тавсия медиҳам ки ин ҳуҷҷати комилан муҳимро сари вақт дастрас кунед. онро метавонед аз идораҳои сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ, аз ҷамоатҳо ва агар дар хориҷа бошед аз консулгариҳо бигиред. шумо ҳатман ин ҳуҷҷати муҳимро ба даст биёред.